аз соати 6 субҳи имрӯз дар ноҳияи шаҳри нав чун минтақаҳои дигари ҷумҳурӣ маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи вакилони парлумон, маҷлисҳои вакилони халқи, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои кишвар, инчунин вакилони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ ба таври идона оғоз ёфт. субҳи барвақт дар участка интихоботии рақами 15 ҳавзаи интихоботии якмандатии шаҳри Навшаш воқеъ дар бинои муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат даҳу нафар сокинони деҳаҳои Қаҳрамон, Меҳргон ва Бахтобод бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз давлату давлатдорӣ ҳозир гардида ба номзади арзандаи худ овоз доданд. яке аз аввалинҳо шуда ба участка интихоботии рақами 15 сокини деҳаи Қаҳрамон Саидов Подавон ташриф оварда дар баробари дигар сокинони Тоҷикистон дар ҳузури мушоҳидони байналмилаливу миллӣ ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи маҳалливу ҷумҳуриявӣ бо мақсади рушди босубот ва тараққиёти ояндаи давлат ба номзади арзанда рай дод. ҳамчунин донишҷӯи курси аввали донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон Бибисоро Саторзода ва Темуров Луқмон ки бори аввал бо масъулияти баланд ва ифтихор аз соҳиби истиқлолии мамлакат ба участка интихоботӣ ҳозир гардиданд, аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуд. фахр аз он дорам ки имрӯз дар ин кишвари ободу зебо ки номаш Тоҷикистон аст умр ба сар мебарам. боиси ифтихору сарфарозист ки имрӯз дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ҳамчун як ҷавони комилҳуқуқ бори аввал дар интихоби вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои вакилони халқи ноҳия ва вакилони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот иштирок намуда ба ҳизбҳои сиёсӣ ва номзадҳои арзанда овози худро дареғ намедорам. ман дар назди худ мақсад гузоштам ки дар ин интихобот иштироки фаъолона намуда, масъулияти шаҳрвандии худро иҷро намуда, дар таҳкими сулҳу субот, адолат ва пешрафти Тоҷикистони азизам саҳмгузор бошам. тавре раиси участка интихоботии рақами 15 Ҳомидова Муҳайё иттилоъ дод, дар ин участка ки дар ҳудуди он се деҳаи ноҳияи шаҳри нав ҷойгиранд, барои фаъолияти ҳайати комиссияи интихоботӣ ва баргузории ин маъракаи муҳими сиёсӣ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуда, дар маҷмӯъ 2775 нафар овоздиҳандагон ба рӯйхат гирифта шуданд. аз ин шумора 158 нафар шаҳрвандони 18 сола мебошанд ки бори аввал дар ин маъракаи сиёсӣ иштирок мекунанд. инчунин дар ҷараёни интихобот 21 нафар беморон ва шахсони барҷомонда тавассути гурӯҳи сайёр аёдат карда шуда, онҳо низ дар райдиҳӣ иштирок менамоянд. мувофиқи маълумоти агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав, шумораи аҳолии ноҳия 132400 нафарро дар бар гирифта, аз он 77958 нафар дар ин маъракаи сиёсӣ ширкат мекунанд ки аз инҳо 4432 нафар бори аввал дар интихобот иштирок менамоянд. ҳамзамон ба иттилои масъулини комиссияи интихоботии ҳавзаи шаҳри Навшаш, имрӯз баҳри баргузории интихоботи вакилони парлумон дар 70 участкаи интихоботӣ 40 адад дар ноҳияи шаҳри нав, 15 участка дар як қисмати шаҳри Ҳисор ва 15 участка дар як қисмати шаҳри Турсунзода ташкил гардиданд ки ҳоло дар ҳамаи онҳо ин маъракаи муҳими сиёсӣ хуб ҷараён дорад.